Çokana apa bobijo çıkıyor. Ay baba da ne? Her şey çıkıyor. Çokana apa gibi apa. Şu adamı mezar çıkıyor. Adamı Mustafa'da zaten muhabbet ya. Kımale tizan onu durumu da. Bobijon hamize ki olmadı hamize ne mekanı? Hoy baya bu nigonu mekini ne mardona yine sen ona. Ağa kandı makı bacam. O çıkhele kondi. Ağa yine madallar. Yine jigitler akı. Ина дӯстони азиз, магазини палитра рӯ-парӯи молочни дар ноҳияи Данғара, магазини стройматериал, магазини акаи Абдуллоҷон аст. Фаҳмидида? Боз ман рақамҳои телефоншона мемонам, марамат карда занг занед, омада тамоми намуд стройматериали турецкиро аямиҷа харидорӣ кунед. Айноми бо канали бобои холдорбой гап занед, камкам бо скидкам дорад. Рафтем якҷои тамошо кунед. Dostani azir, ina magazina tamosha kuned. Ina aynomi bu kanali boboy Xoldarboyton gap zanid nasib bocha. Va kam Abdullajon iski kam dora. Ina tamomin namud aboy mekhohi. Hali ma hammay ham magazina nasib bocha syomka mikunam. Hech kashmi. Ina rafti. Ina in tarafara nigah ke tamomin namud tajhizot hastay. Hamma molay turetske dostani azir. подписчикои бобои Холдорбой насиб боша ҳамун ядона лайкира ҷақидан бигиред, суханои хубтона дар комментария бинависед. Ина дар ноҳияи Данғара, поёни бозори Данғара дар 500 метр поёнтар, рӯ-парои малошни магазини палитра, магазини Абдуллоҷон. Ҳоли ман рақамҳои телефоншонам мемонам. Ина биёед. Ана ин тараф шаришат. Ина тамоми намуд таҷҳизот ҳаст дар инҷа. تمام این نمود سترایماتریال هستند. همه تورецки замонавӣ ба талабот ҷавобгӯ.